نرسنم درختا. чемпионат ҷаҳон ки бовар дошт ки тими миллии тоҷикистон имрӯз дар финал муқобили бразилия бозӣ мекунад ва фикр мекунам дар тоҷикистон касе намондааст ҳама барои дастгирии дастаи мунтахаби тоҷикистон пир шудему нарафтем да ягонсе аз сайргашт кунем. нафар фикр мекунам ҳоло бовар надорад ки тими миллии тоҷикистон дар муқобили бразилия бар ин даста меҳмони барномаи мо матеош яке аз инсоное ки туризмро дӯст медорад ва Матеуш? матеош яке аз инсоное ки туризмро дӯст медорад ва зиёда аз 105 давлати ҷаҳонро гаштанд. Матеош, шумо чӣ тавр худро ҳис мекунед дар студияи мо? рости гап студияи шумо тенҷа гарани ман хуршид неким камтар ҳотай вери ҳотай мақсад гарма гармо ҳами агар иҷозат бошаджарам ма бикашам. дар ин ҷо мебинем ки чӣ тавр значокҳоро матеош ҷамъ кардан. Ин ба фикрам инам як хобби аст. ман ҷое ки бирам як значок мегирам. беҳтарин матеош, шумо ягон нақша доред дар оянда, ягон план? рости гап як соат пас ман рейс дорам. як соат пас ма бояд папуа новая гвинея бирам. Папуа? ака барои чӣ дар офис мо яда папугай дорем. хай бачаҳо қатъи чӣ кардем план кашидем сум партофтем вара ман бояд барам дар озодӣ сар тенам. Вау, барои як тути матеош шумо худи папуа новая гвинея ба як меравед. баҳона бо хай дам мегирам хидмат. беҳтарин матеош, шумо зиёда аз 105 давлатҳои ҷаҳонро гаштед. Ин ягон 106 узрзиёд ягон секрет, ягон сир дорад ин кори шумо? сири ман ҳамин аст ки ман зиндагиро дӯст медорам ва наметавонам дар як ҷо истам. ранги парранда мехоҳам чизои навигарӣ бошад дар зиндагии ман. культура, традитсия. чизе ки шумо ӯзӣ гуфтед ман дар ютуб айниҳол тамошо айниҳол ман тамошо карда истодам. барои бинандагон гуфтем секрети асосшо мегуфтед. аз ҳама муҳимтарин хай сира фош мекунем дар ҳамин передачаи шумо. ман сира фош мекунам ба як калима дар ҳамин камера бугум. марҳамат, мо хеле миннатдорем. авиаселстеҷе чӣ? аз рӯзе ки ман ҳамин приложениеро истифода мебарам зиндагии ман полни алӣ шудагай. аз любой кунҷи дунё ман метавонам билет бихарам ба хидмат. ва очият дода метавонам нашимо бо як клик. What? Yeah. авиаселстеҷе. ман мехостам ба папуана новая гвинея равам, яъне ки чӣ хел дида истода. дар инҷа мо гурба дорем ва мехоҳам бачаҳои студияга пул партоем ва ман ҳам мумкин қайти шумо ҳамроҳи шумо меравам. барои худам қарсак. ту озодӣ. ман медонистам ки ту интихоби хуб мекунӣ.